шаҳрвандони тоҷикистон ки пас аз ҳамлаи русия ба Украина ба Лаҳистон гурехтанд, субҳи 11 март ба Душанбе расиданд. беш аз 180 шаҳрванди Тоҷикистон баъд аз азиятҳои фирор аз Украина ба Тоҷикистон расиданд. Душанбе низ онҳоро бо боронрезии шадид истиқбол гирифт. ин шаҳрвандон бо ҳавопаймои лаҳистонии Enter Air ба ватан баргаштанд. аксари онҳо шоҳиди шурӯи ҷанг дар Украина буданд ва барои ҷонашон дар ҳарос буданд. Додохон Қурбонов ки бо ҳамроҳи фарзандонаш дар Украина зиндагӣ мекард, тӯли 5 рӯз шоҳиди ҷангҳои хунин шудааст. Вай мегӯяд рӯзи 3 март аз зери тирборон тариқи қатора ба Лаҳистон интиқол ёфт. دیگه بی خودش نی چاکران دکو مجبور شیشتیم چونی بمب بارون کردن سرچه‌ام گفت دادا بیتون برویتون مانتون گفت اونجانده یخت سلام مانت خلاص. Қурбонов мегӯяд ки ҳоло як писараш дар Украина монд ва ин мард нигарони сарнавишти вай аст. Раноҷон Тоҳирова барои табобат ба Киев сафар кард, вале як рӯз баъд ин кишвар таҳти ҳамлаи Русия қарор гирифт. муолиҷааш ҳам нимкора монд. برای تبابت روز 23 رفته بودیم. روز 23 ما سامولوت ما رفت و سامولوت با گشت آمد و بعد همین جنگ سر شد. бархеи дигар шикоят карданд ки барои омадан маблағ надоштанд ва мунтазири ҳавопаймои ройгон буданд. яхта қим буд, дарша нормально шуд. Унҷа тоҷико бо мондагии интизори самолёт. Омдан ба маблағ нест. ҳалок шудем. یکم عذاب نکشیدن اما شهر بیگانه رفتید عذاب میکشیدن. با اطلاع سفارت توجیکستان در آلمان مقامات توجیک برای بازپس آوردن شهروندان کشور با شرکت لهستانی انتر ایر موافقه کردند. معلوم نیست چند شهروند دیگری توجیکستان در لهستان ماندند، ولی مقامات میگویند برگردانیدن آنها را ادامه میدهند.